Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки видеоро тамошо дорен. Мавзӯъ мешава масъалаи нафарҳое ки праваи тоҷикӣ доранд, метавонанд ки праваи Россияро бе экзамен бигиранд ва дар кадом нафарҳо дахл дорад, киҳо метавонанд. Видеоро то охириша тамошо кунед, ҳатман иншааллоҳ оддӣ карда шумо да мефаҳмонем ва ҳамавақт бигем рекламамон меша мемонум. ва телеграм каналам кушодагем ки ягон варақаи қонун ё ягон видеое ки дар ютуб монда намешавад дар телеграм канал мепардоем. Ссилкаша дар комментария мемонум. Будуре обуна шаве, дастгирӣ беҳтарин мешава ва ҳар як нафаре ки тамошо мекуне биҷихен лайка ва видеорам паҳн мешава ва нафарҳое ки обуна шидагӣ нестен обуна шаве, ҳам дастгирӣ хуб мешава барои мо, ҳам миннатдор мешем. хоб сар мекунем мавзӯъро. бигем ки ай 27 июни соли 2023 қонун ба имзо расидагие ки нафарҳое ки видножительство ё ки шаҳрвандии Россияро доранд, ай 1 апрел 2024 муддати 1 солда бояд ки правоҳошонро алиш кунанд. яъне хубиш чие ки бе экзамен шумо метавонед ки праваи тоҷикиро ба русӣ бе экзамен алиш кунед. яъне фақат нафарҳои видножительство ва шаҳрвандии Россия доштаги ёда бигем дахл дорад ва нафарҳое ки бигем права надорен метавонед то моҳи апрела бирен праваро бигирем, бием ва алиш карданаш бигем осонтар шидагиай. вале бояд кунем, барое ки дар ҳолати муддати 1 солда накунем. ай 1 апрел муддати 1 солда ва ай баъди 1 апрел бигем ки ай рӯзе ки видножительство ё ки шаҳрвандии Россияро мегирен, ай ҳамон рӯзи ҳисоб мешава 1 солда. дар ҳолате ки накунем бигем, яъне праваи тоҷикӣ истифода бурда намешавад дар Россия ва бигем ки бекор мешавад, яъне алиш кардан ҳатмиай. хоб саволҳо мешавад ки РВП-дорҳо ё ки нафарҳое ки фақат паспорти тоҷикӣ доранд, шумо истифода бурда метавонед праваи тоҷикиро ва бигем ки агар праваи Россияро ҳам гирифтанӣ боше, ҳамун ранги пешина ҳамаша месупуре экзамен ё ки дигаву дигаша ва мегирен. хоб нафарҳое ки мегӯянд ки дар ки ҷо супурдан дар корае ё ки чанд қад расход мешавад, худмонам бигем ҳамира нигоҳ дорем ва 1 апрел шава худмонам ки супуридем чӣ дар кор мешавад, чӣ дар кор намешавад, дар ки ҷо супуридан дар кора ва чанд қад расход мешавад. иншааллоҳ ки шумо да мефаҳмонем. боқӣ паноҳи Аллоҳ. худона эҳтиёт кунем. миннатдорум ай ҳамат бошен.